Салом алейкум бародаро, салом алейкум подписчикои канали Шахер Official. Чхеле ки мо як муддат пеш видео када будем ки агар ҳамон одаме ки мара дар хезе гирифтагиай хидш видео накна мара ай хезе пеш накна ма хид мефурам ай хезе мебурам ё ки хезера пансонда мефуршум барои ҳамо официал ҳама ози завид мекунем ки ма ай хезе буромадам ма дар хезе нестим дига хидм ягон кас мара сир накадай ва ма дар гап местам барои мухлисои хезера мефуршем дар 5 сомон неки мутаассифона дар чанд касе ки ма предлагат кардам мақсад розӣ нашидан хезера нахаридан мақсад барои ки қимати бад меиста меган 5 сомон барои ҳамо ози як одами дига мондагӣ ҳамуда занг мезанам агар ки ҳамо бихара хезера ҳамуда мефуршемш нахараш тақдири хезе дар дасти ман хай бо ягон чораша мебинем шумо дар 50 дирам HM Records. Варақи нав ай сар ҳамаш варақҳои кӯнарамон бараш ба диққат сол нахо ки ами бозори гавнои шумода ман надором набаромаю караш ай ирамай гуз пандаби маладесои ки тоқа дӯст пандаби да бағали арусои кандаги мара мегам брабаски фандаби кира баракаданен алпереной репитру девнанче шумо да назорати қисми зиёди аолен карочи ку ягаладридаген малакай мада маракай репи шумо ошао бой сари мавруи увугуши мухлисош муша оянда да меген ба кия қати мабозитон алло бозида кудакиай реп нестай хонай дадатон ман робот нестам ки мара бугӯй натон бояду маслиҳата мекарден 4 сол қафо баданамиҷа шумо да нарасидани ҳаво мада ҳамат ҳавои сарпо шахер 2 сол группатон нагойди сарпо варақҳои кӯнара бояд дарбатан бад барқасти мо суратора сарвута суратҳои якҷоя ки гӯё барои ҳамдигар мембаранд не ки суратҳои репои якҷоя максимум барои айбовари мардум дур нашидана фақат камтар сум дар кора ки вораи ҳамдигар дур канад дар чашми мардум атакҳо да ҳаёт ҳамдигара чашми дидан надоранд ва хеле басае бача мабу пас мегардум я зоямда чӣ мешава нагӯ рӯз да тарсе ки ном терапад нагазиқ наша намешавам мабу пас мегардум я зоямда чӣ мешава нагӯ рӯз да тарсе ки ном терапад нагазиқ наша намеша матрус